ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанан мошинои нав рӯӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошиниҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи экраномада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор дӯстон азиз, чӣ мошино карда, чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хуб ҳастаи мошинои фурӯшӣ дӯстони Toyota Camry 2 бо нархи арзон. ҳастаи дӯстони азиз Daewoo Tico 2 та бо нархи арзон. Daewoo Tico. ҳастаи Hyundai Avante бо нархи арзон. Hyundai Porter мошини боркаш. Mercedes сечкабин ва сечкаҳои простой. Opel Astra G Caravan. Daewoo Nexi. Гурзавои Gazelle Opel Hatchback дӯстони азиз. ВАЗ 2106. ҳастаи Opel Caravan. ҳастаи ВАЗ 2104. ва ҳастаи Opel Sedan ва Caravan ва Opel Vectra A бо нархи арзон. Мошини советский ва мошинои асиатураи Москваам, Россиям ҳастаи. Навори хуб, мошинаи арзон ҳамаш баҳри шумо дӯстони азиз. Кадоме ки дар мақсад дорад, агар мошини фурӯшӣ дар васаи мо рӯй кунад, мо реклама мекунем ва курси имзо бошад 111 сомону 50 дирҳам. Навора сад мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем грузоперевозка акаи Нозимам. И ака уже чанд сола таҷрибаи кори дорад, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. Агар борои шумо 800 кило зиёд бошад, худашон омада айҷои зистон, айҷои истиқоматон мақсад ки бора қабул карда худашон мебаранд. Айги компания дӯстони, айги компаниҳо хела фарқия доранд. 4 рақамошон ҳар чораш кор мекунад, ҳар чораш дӯстони азиз васат дорад, рақамҳои Тоҷикистонам дорам. ва дӯстони азиз, бор ба тарафҳои Душанбе, Ваҳдат, Рега, Шаҳринав, Ҳисор, Файзобод, Рудакӣ, Бухтар, Калхозобод, Қумсангир, Московский обши ба бисёр ҷо оварда мерасонанд. Агар ягон ҷо рамон номша нагирифта бошад, шумо бо занг занед ҷотонам мақсад гӯем ки кадом ноҳия, кадом шаҳр мумкин бо роҳӣ кидан. Дӯстони азиз, бо чаққа ки тонистем ба шумо расондем. дӯстони азиз, айноми канали мо шумо сухан кунем, бо ягон фикротона мекунам. Маромад дар рақамошо тамос гирифта ҳамаи маълумото пурра ва аниқша аз ҳамин рақамҳо гирем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастаи дӯстон, ки мошин зуборкаи Дубая, бе перекидка, бе задагӣ, мақсад ки халиҷӣ дӯстони азиз, Дубай, мақсад зуборкаи Дубая. Мошинча дӯстони азиз як даст гаштагаи сайстаниш созае. Хоб, соли парвишаш 2009 сол ҳастае, ки сӯишвориш бензини холия, газ надорад. Объем мотораш 2.4 литраи, коробкаш автоматаи сайстани мошин дӯстони азиз зурай, созаи мошин. Ака кантари хебгӯи бо расход дорад, не ки мошинчаи хе нархшда арзандае. дӯстони азиз, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка дорад, кондитсионершам кор мекунад. Утилизация кардагӣ ҳастае, балнош як 90% ҳастае. Хоб, задни камера, монитор, чихолои навзаги, салонш тоза, ки бадай салоншда ягон кор нест, фақат ҳамин бамперошда камтар хе кор дорад. Агар хоҳен барои худтон мекунем, нахоҳен намекунем. мошин задни камера дӯстони азиз, мақсад чихол, пихол, дамкрат, запаска ҳама чӣ комплект дорад. Хадавошам кардагӣ, хадавошам як 70% ҳастае. хоб, чӣ шаб гӯем, мақсад чизаш подкати ҳуи мешавад дӯстони азиз, яъне ки сайтарзамкомаш ҳамаш кор мекунад. мошин транзита, фақат як номер мегирем, тамом. мошин як дедай кардагиае. хоб, нархи мошина дӯстони азиз 76 000 мегем, бо камтар муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. одамое ки илтимос 70, 71, 72 мекунем, хубуш занг назанем. мошина 76 та меган, камтар арзон мекунад дӯстони. мошинча хеле хушрӯракай, танировка дорад. мошин зубаркаи Дубая, хеле арзандаи дӯстони нархшда, камтар хе кор дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамҳо мегафоншо мондагӣ аст, шахсоне ки мехарен срочно занг занед, маълумотча гирем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузофи Caravan. соли 46-1994 ҳастае, ки сӯишвориш газ, бензинае, мотори 1.6 литраи, коробка механикаи мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин ҳуҷҷат дорад, утул кардагӣ. хоб, алиш намеша тоқа суми холи, 4 та баллон пашка, чихолои навзадагӣ, хай мақсад ки мошин камтар беруна кор дорад. мошин нархшда арзанда. нархи мошина мега 25 000 мегем, бо камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Колоб, яъне ки райони Воседа, яъне ки шаҳри Колоб Воседа. нархи мошин 25 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила. мошин нархда арзанда, срочно фурӯшӣ ва нархшам қимат нест. якумаш рақамҳои дӯстони дастии мобигак пайваст дорад, мобигак ҳамин хел программа. ва дуюмашда рақамҳои Россия, ахираш 40 инашда WhatsApp доранд. дӯстони азиз, балонош нав ҳуҷҷат пуррат кардагӣ ҳастае. мошин дар шаҳри мақсад Колоб Восе,
шахсоне ки мехарем маҳрама занг занем маълумоти пурраша аз соҳибшон гирем ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техника ягон компания хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои ватсапи болобуда 20 дар рӯй мо реклама мекунем хоҳиш ки лайкҳоро занем навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон BMW E60 қош мегӯянд дӯстони азиз ки мошин кузовуш алиментия ё пӯсидагӣ намешаванд дӯстони ё намепӯсанд опшам хел американка BMW E қош яъне ки 60 қош дӯстони азиз соли 2006-2003 сол аст дӯстон ки сӯзишвориш бензин гази евро-4 дорад маторош 2.5 дӯстони азиз американка дӯстони азиз ки 2.5 маторош коробкаш механикаи 6 скориста опши мақсад ки мошинча зура мега хела ки як даст гаштеса мошин механикаи 6 скориста дӯстони азиз мошин мега кузовуш полни алиментия дӯстони мақсад ки хеле задагӣ пӯсидагӣ надорад ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага фақат ки утул дорад неки нархи мошин ҳамагӣ 25000 сомонӣ аст боз камтар муомила мешавад бисёр не ин мошин қарор дорад дар ноҳияи вахш нархи мошин 25000 сомонӣ муомила дошта хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шумодагаст ин рақамҳо ҳам кор мекунам дар рақамҳошон ватсапам дорам шахсоне ки мехарен ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен агар фаҳмидам ина мошинчаи молодёжни спортивна маромат карда занг занен маълумоти бештар ва аниқша аз рақамҳои нархшам арзон қимат нест мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A соли 2006-1993 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 модулаи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега люк дорад дӯстони азиз мошин балнош мегад 70-80% аст мошин хай соза камтар бо расход дорад нархи мошина мега 11000 мегем бо камтар арзон мекунем мега мошин қарор дорад дар ноҳияи қабудун дӯстони азиз 11000 сомон боз камтар муомила дошта якумаш рақамҳои дастии мақсад 56 рақамҳои мегафон кор мекунад дуюмаш рақамҳои ватсапаш ахираш TCL 99 инашта ватсап дорам Opel Vectra A 93 соли мотори 1.6 модул коробка механика 11000 сомон муомила савдо дошта мошин хай бигем бо расход камтар дорад оиди мошини ягон маълумот хоҳен агар ягон саволу иловагӣ хоҳен агар фаҳмидам дар рақамҳои поёмда занг занем маълумотша гирем лайк азен навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ВАЗ-2104 ин мошин дар Россия соли 2006-2004 сол аст ки сӯзишвориш бензини хоилаи моториш 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин мегад моторош соз коробкаш соз дӯстони мошин хай нархшта арзанда мега соҳибшон срочна фурӯшӣ ва мошине ки дар тоҷикистон буда боша мега алиш мешави мошин қарор дорад дар шаҳри Одинцово дӯстони азиз яъне ки Одинцовода қарор дошта нархи мошин ҳамагӣ 80000 рубл бо мақсад ки муомила дорад рақамҳои Россия мондага рақамҳои дастиша ва рақамҳои ватсапшон мошин ба мошини тоҷикистон буда алиш мешавад ё ки сумакӣ фурӯхта мешавад нархша чӣ хеле гуфтам 80000 рубл бо мақсад ки муомила 80000 рубл дӯстони азиз мошин мега хеле зура ки намедонам барои чӣ бо хайхтон занг занем ҳамаша аниқ карда гирем вариантҳои алиши ба мошинои дар тоҷикистон буда мутон мошин мақсад ки ки запрет дора мега соҳибшон бо хай ҳамаша аниқ карда аз рақамҳои поёмда маърама занг зада бо гирем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Hyundai Avante соли 2006-2010 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моториш 2 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон азиз мошин мега навай айвагон мега як даст гаштагаи мошин мега тоза дӯстон азиз бо винкодша мега рои мекро мега проверка кунем балнош мега нав ҳуҷҷатош мега қоидавӣ нархи мошина мега 75000 мега бо савдо муомила мега мекунем ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 75000 сомон аст бо мақсад ки муомила савдо дошта рақамҳои мегафони соҳиб шумодаги аст шахсоне ки мехарем маълума занг занем маълумоти пурраша гирем ва одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯш дорен хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯи мо реклама мекунем хоҳиш ки лайкҳоро занем навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Hyundai Porter мошини боркаш соли 2006-2002 сол аст дӯстон ки мошинча мега нахада мега срочна фурӯша мошин мега документош утилизация кардаги ҳамаш қоидави мошин мега соза фақат мегирӣ бора мекашӣ нархи мошина мега 55000 мегем бо муомила савдо мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод дӯстони азиз муомила савдош дар назди капоти мошина алиш намешавад то қад суми холия срочна фурӯша марама дигар маълумоти пурраша аз рақамҳо гирем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-Class H-K
соли бори 1695 ҳастае ки суҷфурӯш газ бензина мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошинча мегӯяд суд астае мотор коробка мегӯяд 100% хадавой мегӯяд 100% фақат ки документош буч дегая. нархи мошина мегӯяд 26000 мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем мошин қарор дорад дар шарти мошин хай расход дорад. нархи мошин ҳамагӣ 26000 сомон. рақамҳои дастишон мондаги аст шахсоне ки мехарем марама занг занем. одамое ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментария монависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо гуфтаги мошини шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки я лайкитона дар миқдори лайкотона занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra J дар кузови караван. соли бори 1999 ҳастае ки суҷфурӯш газ бензина мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз хай расход фақат расход краска аст берунша полони краска мекунем. нархи мошин 35000 сомонӣ аст боз муомила дорад. нархи мошин 35 та савдо дорад. мошин хай расход краска. ин мошин дар шаҳри душанбе рақамошо мондаги аст вавилон. шахсоне ки мехарем марама занг занед маълумоти пураниқша худтон гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст Daewoo Tico светои олучагӣ светои сурх. соли бори 1996 суҷфурӯш газ бензин мотораш 1 литр коробка механика мошин мегӯяд созаи хай камтар расход дорад. нархи мошина мегӯяд 6000 сомон мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри сипитамани шаҳраки хуҷанд. дӯстони азиз рақамҳои соҳибшон мондаги аст шахсоне ки мехарем маълумот дигар маълумоти аниқша худтон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон мақсад ки бортавои газел яъне ки грузовой газел. соли бори 1997 аст дӯстон ки сайстиянаш мегӯяд соза мегӯяд мақсад ки мошин мегӯяд мотораш мегӯяд 406 пол инжектор балон 80% мақсад мошинча соза мегӯяд хай мегирӣ фақат хай мегирӣ. нархи мошин 23000 сомон аст бо муомила савдо дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. рақами мегафони соҳибшон мондаги аст шахсоне ки мехарен ягон савол дошта бошед марама занг занед маълумотша бо худтон гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон боядаги аст Daewoo Tico светои сафед. соли бори 1994 суҷфурӯш газ бензин мотораш 1 литр коробка механика мошин мегӯяд соз. нархи мошин дӯстони азиз 6500 сомонӣ аст боз арзон мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе яъне ки нархи мошин 6500 сомон аст муомила дорад. рақамҳои дастишон вавилон аст шахсоне ки мехарен дигар маълумотша худтон занг зада гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст дӯстон ки дар кузови хечебек светои бришампан. соли бори 1996 суҷфурӯш бензини холӣ мотори 6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарини бада ягон камбудӣ надорад. 10 моҳи дигар мегӯяд таъмиров карда 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. кондитсионераш мегӯяд ях кор мекунад 4 та балон мегӯяд мақсад 100% аст. салоншам тоза краскашам бад нест. нархи мошина мегӯяд 46000 сомон мегӯем бо савдо муомила мегӯяд мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. рақамҳошон мондаги аст шахсоне ки мехарен мақсад Opel хечбеки фасонак марама занг занед. хоҳиш ки лайкора занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 мошинои советски молодежни срочно фурӯшӣ. соли бори 1986 суҷфурӯш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошинча мегӯяд на хадо мегӯяд мошин мегӯяд снятия транзита мегӯяд фақат номер мегирӣ ҳай мекунӣ. дӯстони азиз 4 та балон мегӯяд пачка самбуфораи фасон задагӣ музикаш мегӯяд зури бадай аккумулятораш мегӯяд нав аст. дӯстони азиз мошин мегӯяд утул мақсад ки ҳуҷҷату утул надорад. дӯстони азиз мошин снятия. нархи мошин 6500 сомон аст бо муомила ва савдо мегӯяд дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. рақамҳо мегафони соҳибшон мондаги аст шахсоне ки мехарем марама занг занед маълумотша гирем. ин бо навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигҳбон.